ой, саломат боши келинҷон. Ҳамин одам пир ки мешудай, ҳамин ҳама ҷоякош дар мекардай, дастошу, почошу. ой, саломат боши, баракати зиндагия бини, худо пагатиам хуштоманд шавию, келиндор шавию. Ай келинот анам хел баракат бини, анам хел келинот хизматота кунанд. ой, ҳамин меган келин ганда, келина гуҷош ганда, ина кифтакота меҷиқа, пуштакота меҷиқа, почаакота меҷиқа, чои гармак дам мекуната, хӯрокаки гармак дам тайёр мекуната. то духтара дар хони мардум мехеза мебиёя ки ҳама кору бори хонат мемона. келин ҷон, раҳмат ба ҳам падару модаре ки тарбия карда бачаам. дар тамоми пастии баландӣ ҳами зиндагӣ бачаи ман тоқат кардӣ ба худо. дар доштану надоштану дар бехонагишу дар ҳама чизакаш тоқат кардӣ, тоб овардӣ. раҳмат бачаам. ҳар келинами хеле тоқат карда хеле тоб оварда наметавонад. раҳмат. баракати зиндагия бинӣ. ҳами калона ки ҳурмат карӣ, эҳтиром карӣ, пага ҳурмату эҳтиром мебинӣ бачаам. раҷабалӣ бачаам, кор мерӣ? чашм пиштам майда пай коршин бо барвақтар бирем. раҷабалӣ ҷон, начигун бачаам хафа намешӣ? чашм чизе ки мегӯед ман гӯштон дорам. Ман чӣ ба шумо хафа мешавам? Нагени гапа уча. ҳамин келина мегӯм. ҳамин дар тамоми пастии баландии мо, дар доштану надоштану ҳама чӣ мо сабр кард, тоқат кард, дар бари мо рост истод бачаам. раҳмат ба падару модараш. ҳар келина ҳамин кора намекунад бачаам. бо нашава ки бачаам дар ҳаққи ҳамин фарзанди мардум хиёнат кунӣ. чаҷон ҷоным шавин, садқаи суханотон, садқаи гапотон. чӣ хеле ки ҳамин аввал моро уча тарбияи дарс додем. иншоалло ки мо то охир ҳамин тарбияи шумо хати, ҳамин суханои хуби шумо хати, ҳамин насиҳатҳои шумо хати учаҷон, иншоалло бе ягон хато, бе ягон парокандагӣ, бе ягон мақсади гап ки оварагӣ зиндагимонро пеш мебарем. ман асло учаҷон хизматҳои занро фаромӯш намекунам. хизматҳое ки мисол барои мо кард дар тамоми ҳолатҳои пастӣ дар барам буд, ман инро асло фаромӯш намекунам. уча меган одаме ки гузаштаи худша учаҷон фаромӯш мекунад, ӯ ё одам нест, ё ин ки аз ин олам нест. уша ба ҳамин хотир пайрӯзои аввал то ба муваффақ шидан, то ба комёб шидан ман дар барам буд. иншоалло ки ман кӯшиш мекунам ки то охири нафас дар бараш бошам. учаҷон рӯи сафед бачаам, барори корут бачаам. саломат бошед учаҷон. бо иҷозати шумо ман пайкор мешам. занакҷони ман давай мардак. ҳич тайёр шиди охир? тайёр шудам мардакҷон. хандо табза бовар ки беҳтарин зеби дай. занакҷони ман, та агар умуман хита хишрӯ накунӣ, қушота накашӣ, серавно хишрӯ ай ҳамин кавк хоҳ нохоҳ чи ай кавк ай зоғ намешава. гуфтиам гапо майна намешава. Кавк ай. чӣ ку ман мошина гарм мекунам, ва парковкара биза биё. Малиш рой нозисун кал мегирани. хоб бо дер накунӣ занакҷон, тезтар, фақат тезтар ки моро уҷа интизорам. салому алайкум раҷабалӣ. ассалому алайкум акаша. шугона алой биза мекунем. рахшон бошӣ. раҳмат акаша. шугона алой биза шакаҷон насиб кунем. саломат бошӣ. я чиям мегӯяд? ҳамин аз ду рӯза мебинам якҷо мошин қатъӣ сус меравам меоя. яке нашава ки билтабиёвам я барномаш кунӣ бо занҳо ози ба бория нестам. ҳар кор шиданаш мумкин аст. акай шамсҷон, як чиз айдар. мо вақте мегӯем ки занҳо ба бовария нестанд, ин гап хатои бузург ака. дар байни мо мардам номард ҳастай, дар байни занҳо ҳам нозан ҳастай. не ки мо наметонем як зани бада дида ҳамаи занҳоро баҳо диҳем, ё мо наметонем як марди бада дида, кори бача дида ҳамаи мардоро баҳо диҳем. яъне ки акаҷон
5-5 баробар нест яка. Акаҷон худат ҳамсояи маи. Хеле ки медонӣ ман 8 сола хати ҳами занам зиндагӣ мекунам. Зани ман тамоми сахтиҳои зиндагиро дар барам бурд. Ман як марди кори оддӣ будам, дар барам бурд. Ман дар ғарибӣ будам 2-3 сол фарзандакҳои нозанини маро нигоҳу бин кард. Ай хунаи ман набромад. Аз он ҷумла ҳамада асоситарин чиз модарҷони мара ранги модари худаш бори нигоҳу бин кард. Мефаҳмӣ ака? Як чиза яка Шамс. Он нафаре ки тамоми сахтиҳои зиндагиро пишти сар кард, тамоми сахтиҳои зиндагиро гузашт ва тағйир наёфт, ман 100% мутмаинам ки иншоаллоҳ ӯ ҳеҷ вақт ба як пора оҳан иваз намешавад. дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.